дуруд бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи сайёҳии фарҳангии диёр аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. Ин лаҳза мо аҳли эҷоди барнома аз намудем ки ба шаҳраки зебоманзари Роғун сафар намоем ва аз имкониятҳои сайёҳиву стратегии ин минтақаи диёр бароятон маълумот диҳем. моро ҳамроҳ бошед. шаҳри Роғун яке аз минтақаҳои таърихиву фарҳангӣ дорои аҳамияти сайёҳӣ доштааст, ки кӯҳҳои баланду обҳои мусаффо, замини сарсабзу шукуфо, сарзамини биҳиштосо, табиати афсункор ва обу ҳавою тозаю мӯътадилаш ба рӯҳу равон ҳаловату табобат мебахшад. Роғун яке аз шаҳрҳои зебоманзари Тоҷикистон буда, минтақаи сайёҳӣ эълон гардидани он тасодуфӣ нест. аз рӯи имкониятҳои бузурги табиӣ ва фарҳангиву таърихӣ шаҳри Роғун барои рушди сайёҳӣ мусоид мебошад. аз рӯи хусусиятҳои таърихиву фарҳангӣ мавзеъҳои ҳудуди шаҳр, аз ҷумла обанбори нерӯгоҳи барқии обии Роғун, гузаргоҳи хоҷа Ҷунайди Бағдодӣ, кӯҳи Яхдон, гули сурх, луғур ё нақш, марғзор ва боғҳои фарҳангӣ ҳамчун хатсайрҳои сайёҳӣ муайян шуданд. бунёди иншооти бузурги аср нерӯгоҳи барқии обии Роғун, ки бо талошҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон идома дорад, шаҳрро барои сайёҳон боз ҳам ҷолиб мегардонад. ин аст ки имрӯзҳо хоҳишмандони дидани раванди сохтумони аср рӯ ба афзоиш дорад. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ташкили минтақаи сайёҳии Роғун, ки 31 августи соли ҷорӣ дар пайи дастгириҳои ҳукумати мамлакат ва иқдому талошҳои масъулони соҳа ба тавсиб расид, ҷиҳати пешрафти соҳаи сайёҳӣ дар шаҳр ва минбаъд ҳамчун минтақаи сайёҳӣ рушд кардани Роғун такони ҷиддӣ мебахшад. албатта мавриди зикр аст, ки дар заминаи татбиқҳои бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат, дастгириҳои пешвои муаззами миллат имрӯз дар шаҳри Роғун албатта бунёди лоиҳаи татбиқи лоиҳаи роҳи Роғун обигар Нуробод идома дорад, ки инам албатта ба хотири он аст, ки бозам соҳаи инфраструктурӣ, хизматрасонии роҳ дар шаҳри Роғун беҳтар мегардад. ҳамзамон қайд кардан ба маврид аст, ки роҳи 11 километрае, ки аз худи сероҳа ба маркази шаҳр ворид мешавад, таъмир ва азнавсозӣ ва бунёди ин роҳ ҳам низ албатта оғоз гардидааст. ин ҳам яке аз дастовардҳои бисёр бузурге дар даврони соҳибистиқлолӣ барои шаҳри Роғун мебошад. ин ҳам аз татбиқи созандаи ҳукумати мамлакат аст. ин ҳам ба хотири боз ҳам рушду тавсеяи соҳаи сайёҳӣ ва хизматрасонии роҳу алоқа дар шаҳри Роғун мебошад. Хоб қайд кардан ба маврид аст, ки то имрӯз дар шаҳри Роғун беш аз 30 мавзеи сайёҳӣ, 30 мавзеи ҷолиби сайёҳӣ ва 41 кӯҳҳои табиию ҷуғрофӣ ва таърихӣ, 4 кӯл, 11 дарё ва марказҳои бисёр хизматрасонӣ, осоишгоҳҳо, меҳмонхонаҳо, қаҳвахонаҳо мавҷуд ҳастанд, ки инҳо албатта ҳамчун инфрасохтори соҳаи сайёҳӣ ва хизматрасонӣ ба шумор мераванд. дар ин баробар барои ташкил ва баргузор намудани курсҳои омӯзишӣ ва ҳунармандӣ дар миёни занону ҷавондухтарон аз ҷониби мақоми дахлдор, чӣ шуғли аҳолӣ, чӣ бахши кор бо занону оила, кор бо ҷавонон ва варзиш, як қатор тадбирҳо рӯи кор омадааст, то ин ки ҷавондухтарон ва занону бонуни шаҳр ба касбомӯзӣ, ҳунаромӯзӣ ҷалб карда шаванд ва барои рушду эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва ҳунарҳои ки ба хоси минтақа аст, албатта дар ин самт низ тадбирҳо рӯи кор омадааст. таърихи ташаккули шаҳри Роғун ҳанӯз ҳам ба пуррагӣ омӯхта нашудааст. бо назардошти он ки дар ҳудуди ноҳияи Файзобод соли 1976 сохтумони нерӯгоҳи барқии обии азими Роғун оғоз мегардад, 25 декабри соли 1986 шаҳрчаи сохтумончиён бо номи Роғун ташкил гардида, шаҳраки обигарм ҳамчун ҷамоат дар ҳайати он ворид шуд. вале бозёфти олоту асбобҳои қадима аз ҷониби шаҳрвандон ва номи қадимаи баъзе деҳаҳо ба монанди Камари Муғул, Қалъаи Кофар гувоҳи он мебошад, ки диёри имрӯзаи Роғун таърихи қадима дорад.
дар ибтидои таъсисёбиаш шаҳр ҳамчун ҷамоати шаҳраки обигарм ном дошт ки он шӯрои ҷамоат ва деҳаҳоро дар бар мегирифт. аввалин маркази шаҳр интихоб гардида, баъдан марказ ба шаҳри навбунёди Роғун ки дар пойгоҳи деҳаи Майдон бунёд гашта буд кушонида шуд. дар ҳудуди шаҳри Роғун зиёда аз 30 адад мавзеи ҷолиби сайёҳӣ, 73 адад инфраструктури хизматрасонӣ муайян карда шудааст. аз ҷумла 4 гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ, 13 коргоҳи ҳунарҳои мардумии кандакорӣ, 4 меҳмонхона, 5 тарабхонаи замонавӣ, 7 осоишгоҳ, 26 ошхона, 3 нуқтаи обҳои шифобахш, 5 истгоҳи замонавӣ ва ғайра. дар ҳудуди минтақаи Роғун 14 муассисаи фарҳангӣ аз ҷумла 8 китобхона, 1 осорхона, 2 хонаи фарҳанг, 2 боғи фарҳангиву фароғатӣ ва 1 қасри фарҳанг фаъолият менамоянд. инчунин дар шаҳр филиали омӯзишгоҳи тиббии шаҳри Ваҳдат, коллеҷи муҳандисию техникии шаҳри Роғун, 49 мактаб, 1 хона интернат, 2 кӯдакистон ва мактаб интернати бачагонаи болаёқат, хонаи кӯдакон ва маркази эҷодии кӯдакону наврасон фаъолият менамоянд. биандагони азиз, айни ҳол мо дар назди бинои осорхонаи шаҳраки Роғун қарор дорем ва бояд гӯем ки дар бинои мазкур инчунин маркази эҷодии кӯдакону наврасон, мактаби кӯдакону наврасон ва инчунин китобхонаи шаҳраки Роғун мавҷуд мебошад. дар баробари тамошои бозёфту нигораҳои осорхона ва китобхонаи шаҳр, таваҷҷӯҳи моро ҳунари зебу зиннат, ороиши сару либос ва матои нақшини бонувону гулдухтарони шаҳри Роғун ба худ ҷалб намуд. офаридаҳои ҳайратангез, нақшу нигори диловез яке аз унсурҳои муҳими ҷалби таваҷҷӯҳи меҳмонону сайёҳон мебошад. ҳунарҳои бонувону гулдухтарони шаҳри Роғун хеле зебову нозанин аст. хаёли рангин ва афкори ҷавондухтарони ҳунарманд дар маҳсули дастони моҳир фаровон ба назар мерасад. ба ҳамаи мо маълум аст, мардуми тоҷик тӯли асрҳои зиёд дар рушду нумӯи илму фарҳанг ва ҳунари башарӣ саҳми арзанда гузоштааст. ҳунарҳои мардумии мо бешумор буда, мо бояд онҳоро омӯзем ва тарғибу ташвиқ намоем, зеро ҳунарҳои мардумӣ инъикосгари миллати тоҷик дар байни миллатҳои дигар мебошанд. ҳунарҳои мардумӣ яке аз самтҳои муаррифии кишвар маҳсуб мешавад, ки барои ҳунармандони асили шаҳри Роғун қабул гардидани соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ такони ҷиддӣ бахшед, зеро барои онҳо шароити мусоид фароҳам омад, ки ҳунари хешро бештар инкишоф диҳанд. ҳунармардони ҷамоати деҳоти қадиёб дар ҳамаи ярмарку, дар ҳамаи намоишҳо ҳунарҳои дастии худро ба намоиш мегузоранд. ҳатто сайёҳон аз ин намоишгоҳҳои мо дидан мекунанд, бо худ ҳамчун ҳамун як армуғон тӯҳфаҳое ки мо тайёр мекунем аз қабили табақ, қошуқ, тоқиҳои миллӣ, кашидадузиҳо бо худ армуғон мегиранд, мебаранд. бисёр таваҷҷӯҳашон нисбати ҳунарҳои мо зиёд мебошанд. яъне ҳунарҳои миллии мардуми тоҷик василаест балои ҷалб намудани сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистони азизи мо. занону бонувони солори ҳунарманд ва омӯзгорони Роғун ҳам дар маркази шаҳрак ва ҳам дар деҳотҷойҳо гӯшаҳои махсусеро барои посдории фарҳангу суннати гузаштагон таъсис дода, кӯшиш доранд ки ҳунару санъати миллии мардумиро ба ҷавонон омӯзонанд. бо ин роҳ талош доранд то ҳунару фарҳанги ниёгонро бо тамоми нозукиҳояш эҳьё ва ривоҷ диҳанд, зеро яке аз муҳимтарин унсуре ки таваҷҷӯҳи сайёҳонро ба кишвари мо ҷалб мекунад, ин ҳунару санъати милливу мардумии мост.
фарзанду мо ай аввал ай хурде ай модарумон омӯхтем. баъд мо ки худмон ки тайёр кардем фарзанду ай мо ёд гирифтагиян то ина духтаракҳои хурдсола бекор дар кӯча вақти хина кайне мемонем бигардан ай хурдӣ нишон метиҳем ки ҳамин гилдӯзӣ мекунанд ина мошина дар худум чизе ки тайёр кунам худма ёрдам мекунанд. 9 сол мешавад ки дар маркази эҷодии кӯдакон наврасон кору фаъолият менамоям. дар маркази эҷодии кӯдакон наврасон 12 маҳфил кору фаъолият менамояд. аз ҷумла маҳфилҳои дӯзандагӣ, гулдӯзӣ, зардӯзӣ, бофандагӣ, дастони моҳир, физикони ҷавон, забони англисӣ, забони русӣ ва қуроқидӯзӣ. Дастони моҳир дорем ки аз ҳар гуна муҳраю сангчаҳко тайёр кардани сандуқчаю ҳар гуна намоишҳо тайёр менамоянд ва ҳамаи он дастовардҳое ки бо бачагон бо хонандагон дар ин ҷо кор мекунем вақте ки дар намоиш гузошта мешавад ва меҳмонону сайёҳонро ба худ ҷалб менамояд. дар хусуси таомҳои милливу мардумии минтақаи Роғун низ ҳаминҳоро гуфтан мумкин. албатта зеби хони ҳар диёри кӯҳманзару деҳот қурутоб ва оши бурида аст. ин хӯрокҳоянд ки пухтанаш ба занону бонувони тоҷик ҳаловатбахш аст, зеро бо тавассути чашидану хӯрдани ин хӯрокҳои миллӣ ҳар шахс ёди даврони наврасӣ карда дилаш аз муҳаббати бепоён ба диёри нозанин саршор мегардад. роғунро аз чор тарафаш кӯҳҳои осмонбӯсу барфпӯш иҳота карда рӯз аз рӯз бунёду аз навсозии иншооту инфрасохторҳои истироҳативу сайёҳӣ онро ба диёри камназири кӯҳӣ табдил медиҳад. мо мардуми ҷамоати деҳоти қадиёби шаҳри Роғун кӯшишем ба он медиҳем ки боз ҳам корҳои ободонию бунёдкориро дар минтақаҳо яъне дар деҳаҳои маҳал ривоҷ дода оиди ҷалби шаҳрвандон яке ҷалби истиқоматкунандагоне ки айни ҳол бекор ҳастанд онҳоро ба корҳои доимӣ ҷалб намоем. инчунин дар ҳамаи деҳаҳо қариб ки дар ҳамаи деҳаҳо сохтмонҳо бо маром идома доранд. нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ, мағозаи хӯрокворӣ, ҳунарҳои мардумӣ, асосан шуғли аҳолии мардуми ҷамоати деҳоти қадиёб ба кишоварзӣ машғул ҳастанд. айни ҳол дар ҳудуди ҷамоат зиёда аз 6 нуқтаи ҳунарҳои мардумӣ амал мекунад. мо кӯшиш ба он равона дорем ки ҳамин ҳунарҳои мардумиро эҳё гардонем. аз қабили табақтарошӣ, кашидадӯзӣ, дутортарошӣ, инчунин сохтмони осёбҳои обӣ зиёда аз 5 осёби обӣ дар ҳудуди ҷамоати мо амал карда истодааст, фаъолият карда истодааст. аз сабаби оне ки мардуми мо қисми зиёдаш ба кишоварзӣ машғул аст, мо метавонем аз ҳамон ғалладонҳое ки мо ба даст меорем дар ҳамин асёбо бурда орд кунем ва оиди замистонгузаронии худ чораҳои зарурия дида тавонем.
31 солаи истиқлолияти давлатӣ роҳе буд ба сӯи ободкориву созандагиҳо баранда. имрӯзҳо баробари ба шаҳри Роғун ворид гардидан ва дидани биноҳои баландошёнаи замонавӣ, кӯчаю растаҳои чароғон, асфалтпӯш шудани роҳҳо, ободонии фароғатҷойҳо, майдончаҳои солимгардонӣ ва гулу гулгаштҳо касрӯҳу илҳоми тоза мегирад. шаҳри энергетикии нурофари Роғун дорои мардуми соҳибмаърифату меҳмоннавоз, шаҳри меваҳои шаҳадбор, иқлими хубу гуворо, боду ҳавои форам, манзараҳои табиаташ рангин, кӯҳҳои осмонбӯс, обанбори азими сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун, обҳои шифобахш, кӯлҳо, чашмаҳои оби мусаффо, ҳайвоноту наботот буда урфу анъанаҳои мардумии тоҷиконааш дар олам нотакрор ва макони беҳтарини сайру сайёҳати оламиён мебошад. биандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи сайёҳии фарҳангии Диёр ба поён мерасад. агар тавассути барномаи мо маълумоти худро бобати имкониятҳои сайёҳии шаҳраки Роғун зиёд намуда бошед, пас мо хеле шод ҳастем. ҳамеша дӯстдори сайёҳат ва минтақаҳои дилрабои Диёр бошед.